ҳафтаи сипаршуда кормандони вазорати корҳои дохилӣ бо иштироки комиссияи махсус чорабинии сӯзонида несту нобуд кардани воситаи нашъадор доир намуданд. далелҳои шаръӣ беш аз 1 тонна намудҳои гуногуни воситаи нашъадор ки ҳалнома ва таъиноти судияшон ба таъсиб расида аст аз ҷониби ҳайати комиссия барои несту нобуд кардан пешниҳод ва чорабинӣ бо иштироки намояндагони васоити ахбори омма, мақомотҳои прокуратураю суд ва дигар сохторҳои марбута баргузор гашт. ҳамагӣ 1 тонна 95 килограмм 824 грамм воситаҳои нашъадор ва моддаҳои психотропӣ барои несту нобуд кардан аз рӯи 74 парвандаҳои ҷиноятӣ таҳти назорати комиссияи маҳв карда шуданд. муходироти сӯзонидашуда натиҷаи фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ аст ки дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз муомилоти ғайриқонунӣ мусодира шудааст. мусодираи маводи мухаддир дар мақомоти корҳои дохилӣ яке аз самтҳои афзалиятнок маҳсуб меёбад ки барои ҳифзи саломатии аҳолӣ нигаронида шуда ҳангоми натиҷагирӣ ва баҳодиҳии фаъолияти шуъбаву хадамоти мақомот таваҷҷӯҳи махсус дода мешавад. чорабинии сӯзонида несту нобуд кардани воситаи нашъадор идомаи мантиқии мубориза бо гардиши маводи мухаддир буда барои ба пуррагӣ аз муомилот мондани воситаи нашъадор мусоидат менамояд. дар ноҳияи кушониён низ як ҷавони 30 сола бо ҷурми дуздӣ боздошт гардид. гумонбар гузоштаи доғдори ҷиноӣ дошта 4 маротиба бо гумони ҷиноятҳои дуздӣ ва қаллобӣ адои ҷазо кардааст. ин навбат ашёҳои рӯзгордории сокинони ноҳияи мазкурро тасарруф кардааст. тафсилоти бештар дар гузориши полковники милитсия Офоқи Қодириён. дуздӣ ки подошаш ҷавобгарии ҷиноятист амали сангинест ки баъзе нафарон бар он даст зада барои як умр дар хатти ҳаёташон ин доғи сиёҳро боқӣ мегузоранд. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи кушониён як нафар сокини ноҳияи мазкур бо ариза муроҷиат намуд ки санаи 22 октябри соли равон аз манзили истиқоматиаш шахсони номаълум як адад телевизор, мошинаи ҷомашӯӣ ва дигар ашёҳои рӯзгорашро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. гузаронидани чорабиниҳои фавриву ҷустуҷӯӣ ва фаъолияти хубу хизмати шабонарӯзии кормандони милитсия имкон дод то ҷиноят дар як муддати кӯтоҳ ошкор ва гумонбари он дастгир карда шавад. ин нафар Саъдуллоев Маҳмадалӣ соли таваллудаш 1993 сокини ҷамоати шаҳраки Исмоили Сомонӣ ноҳияи Кушониён мебошад ки пеш 4 маротиба бо моддаҳои 244 ва 247 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст. дар ҳафти пурсиш муайян карда шуд ки аз оромии шаб ва набудани одамон дар гирду атроф истифода намуда бо тариқи пинҳонӣ вориди манзили истиқоматии шаҳрванд тершайва гашта ашёҳои рӯзгорашро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад ки бо ин кирдори ҷинояткоронаш ба ҷабрдида 5000 сомонӣ зарари молӣ расонидааст. Курпача мегирам, телевизор мегирам, стиральная машина мегирам, ба бозори бохтари фаровон мебарам, айман мегирам мебарам. мавзӯи дигар хизмат дар сафҳои қувваҳои мусаллаҳи кишвар беҳтарин нишони садоқат ба давлату миллат ва эҳтиром ба ин сарзамини кӯҳанбунёд ба ҳисоб рафта. имрӯзҳо ҳазорон нафар ҷавонон бо мақсади иҷрои қарзи ватанмодар ин пешаи бошараф ва нангу номуси ватандориро интихоб менамояд. ҳафтаи сипаршуда дар қисми низомии 6592 раёсати қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилӣ маросими тантанавӣ бахшида ба савгандёткунии наваскарон доир гардид. мутаваҷҷеҳ бошед. дар қисми низомии 6592 раёсати қушунҳои дохилӣ бо иштироки роҳбарияти раёсати мазкур афсарону сарбозони қушунҳои дохилӣ падару модар ва наздикони аскарон маросими савгандёткунии навдаватшудагон доир гардид. пас аз садо додани суруди миллӣ аскарон савганди садоқат ба ватан ёд намуданд. ман сарбози қаддори Маҳмадалӣ Абдурозиқ ба сафи қувваҳои мусаллаҳаи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда барои садоқат ба халқи худ сарвари ҷумҳурӣ савганд ёд мекунам. дар рафти чорабинӣ фармондаи қушунҳои дохилӣ генерал майёри хизмати дохилӣ Суҳроб Раӯфзода назди ҳозирин ба сухани табрикӣ баромад намуд. иброз гардид ки ҳайати шахсии қушунҳои дохилӣ дар тамоми амалиётҳои муштараки сохторҳои қудратии кишвар оид ба безараргардонии гурӯҳҳои ҷиноятпеша дар минтақаҳои гуногуни мамлакат фаъолона иштирок намуда аз худ намунаи баланди мардонагӣ, матонат ва чолокии касбӣ нишон доданд. маҳз бо дастгирӣ ва ғамхории роҳбарияти олии кишвар ниҳоди мазкур имрӯз ба як сохтори тавоно ва замонавӣ табдил дода шуда соҳиби техникаи ҳарбии пурқувват, биноҳои маъмурии замонавӣ, таълимгоҳҳои муҷаҳҳаз ва таҷҳизоти муосир, машқгоҳҳо ва мутахассисони баландпояи ҳарбӣ мебошанд.
афсарон, сержантон ва сарбозон бояд доимо дар ёд дошта бошанд ки оромию осоиштагии диёри азизамон бар ивази ҷони садҳо нафар сарсупурдагони роҳи озодию истиқлолият ба даст омада таъмини амнияти кишвар ва ҳаёти осудаи мардуми шарифи он маҳз аз ҳисси баланди масъулияти шахсӣ ва қобилияту маҳорати касбии ҳар яки мову шумо вобастагӣ дорад. ба замми омӯзиши маҳорати ҷангӣ ба сарбозоне ки хоҳиши дар оянда ҳамчун афсар хизмат карданро доранд, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои таҳсил дар донишкадаҳои ҳарбӣ имтиёз муқаррар намудааст. ҳамзамон дар ин рӯз он сарбозоне ки хидмати модар ватанро ба ҷо оварданд, дар вазъияти тантанавӣ гусел карда шуданд. роҳбарияти раёсати қушунҳои дохилӣ онҳоро табрику муборакбод намуда, ба онҳо билети ҳарбӣ дода дар корҳои минбаъдаашон комёбӣ таманно намуданд. қайд карда шуд ки хизмат ба ватан модар қарзи фарзандӣ ва имонию виҷдонии ҳар як ҷавонмарди бонангу номус буда, мактаби бузурги тарбияи ирода, ҷасорат, шуҷоат ва ватандорӣ ба ҳисоб меравад. сарбозони ба эҳтиёт рухсатшуда ваъда доданд ки дар ҳолати зарурӣ омодаанд барои давлату миллат содиқона ва софдилона хидмат намоянд. ман сарбоз Назаров Али Акбар тирамоҳи соли 2022 ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳуристон даъво шудам. айни ҳол бошад хушбахтона хизмати ҳарбиро адо намудам. дар тӯли хизмати хеш аз сарбози қаторӣ то сержанти калон омода расидаам. дар ин муддат дар чандин озмунҳо иштирок намуда сазовурҳои ҷои намоён гаштам. бояд зикр намуд ки дар қисми ҳарбӣ тамоми шароитҳо муҳайё аст. аз ҳамаи ҷавонон хоҳиш менамоем ки омада дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон хизмати хешро адо намоянд. риояи меъёрҳои қонун кафили озодиву рӯзгори осудаи шумост. акси он, яъне вайрон намудани талаботи қонун ҷавобгарии ҳуқуқиро талаб менамояд. барои он ки дар фазои осоишта зиндагиву рӯзгори хешро пеш баред, бояд меъёрҳои ҳуқуқиро риоя ва иҷро кунед. бо умеди саодату сарбаландии шумо ва оромию осоиштагӣ дар хонадонатон барномаи имрӯзаро анҷом мебахшем. хайр то барномаҳои дигар.